ассалому алайкум дӯстон, шумо боз дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо дар бораи беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони MMA гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. ҷанговари пешинаи UFC баъд аз UFC 267 Ҳамза Чимаевро ба муҳориба даъват кард. муддати тӯлонӣ гуфтушунидҳо ҷанг миёни ҷанговари амрикоӣ Нил Мегни ва Ҳамза Чимаев давом мекард. акнун ин гуфтушунидҳо бофаъол шуданд. Нил Мегни мехоҳад бо Ҳамза Чимаев набард кунад. назар ба пештара суханҳои Нил Мегни: як ҷанговари нав ки баромада Ли Ҷинглиан шикаст дод хича беҳтар гуфтестай. ӯ маҷбур кард ки ман дар бораи вай фикр кунам. ин ҷанговари ҳақиқиай. ӯ маҳорати баланди варзишӣ дорад. ин барои ман муҳимай. ӯ худша аз як тараф хуб нишон дод. вақте ки ман дидам ӯ бо Ҷинглиан ин хел кард, ман дарҳол бо ӯ муҳориба кардан хостам. ҳамчунин Мегни муроҷиат кард ва гуфт ки моҳи оянда мехоҳад бо Ҳамза набард кунад. Мегни 18 декабр набард дошт, аммо ин муҳориба барҳам хӯрда буд. ҳозир акнун Мегни мехоҳад ки бар эвази рақиби ӯ Ҳамзат ба октагон бирояд. суханҳои Мегни: ӯ дар ҷанг бо Ҷинглиан ягон намуд ҷароҳат набардошт. ман барои ӯ муҳлати хуба барои дамгирӣ ва омода ба ҷанг шудан надодам. ман мехоҳам бо чунин ҷанговарон ба мисоли Ҳамза Чимаев набард кунам. ман бо боварӣ гуфтам метавонам ки Ҳамзата бо зарбаҳои ҳадафрас ба хоби ширини чандин сола роӣ мекунам. хотиррасон мекунам ки рекорди Мегни дар UFC 4-0 мебошад. ӯ ҷои 8-ума ишғол мекунад дар вазни миёнаи рейтинги UFC. дӯстон, ба фикри шумо оё Ҳамзат метавонад Нил Мегни амрикоиро шикаст дода ё не? ҷавобтона ҳатман дар комментария нависен. ин барои мо муҳимай. мебинем ку дар шабакаи мо Чимаев чанд мухлис дорад. расман файтери тоҷик Муҳаммад Хилман Наимов рӯзи 17 декабр дар турнири навбатии Titan Fighting Championship 73 бар зидди Азизбек Сатилбайдиев набард хоҳад кард. рекорди касбии Муҳаммад Наимов 52 мебошад. аз рақиби қирғизистонии ӯ 18-6-0 мебошад. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов дар шаҳри Денвери штати Колорадо ҳамроҳии файтерҳои UFC аз ҷумла Кори Сандхаген ва Ҷастин Гейҷи машқу тамрин мекунад ва охирон набарди худша дар турнири Titan FC 72 бар зидди Андрес Понс баргузор карда буд ва бо усули боқӣ кардани рақиб Муҳаммад ғалабаро ба даст оварда буд. касоне ки ин ҷанга тамошо кардагӣ нестанд, метавонед аз ссилкаи дар описания буда ё ин ки аз ссилкаи дар экран пайдо шуда дар омада тамошо кунед. хуб дӯстон, шумо дар бораи ҷанги навбатии Муҳаммад Наимов чӣ фикр доред? фикротона дар зери ҳамин видео дар комментария нависен. оё Муҳаммад Азизбеки қирғизистониро шикаст дода метавонад ё не? ба шабакаи мо обуна шудану зангулачаро барои видеоҳои навбатӣ гирён кардана фаромӯш накунед, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.